хело ҳам одами бо тамкин, бо иззат, дигар корҳош ҳам пешравии зиёде дорад, обрӯи иззати икроми зиёд дорад. бачаи хуб аст, дӯстони бисёр дорад, мехоҳад ки ба ҳама ёрӣ расонад. бо ягон кас суханони дағалона гуфтанро намехоҳад, и гуфтагиашро шундагӣ нестем. ёру дӯстиро, рафиқиро дӯст медорад. хушмуомила мебошад, ҳам ба хурд, ҳам ба калон бо меҳр ҳамсӯҳбат мебошад. хислати некиш аз тарбияи падару модар гирифта мешавад. дасткушод, одамдӯст, меҳмондӯст, зиндагӣ ва мардакӣ аст. соат 6 субҳ шаҳри хуҷанд. шумо дар навор омадани варзишгареро мушоҳида доред, ки ба ҷониби толори варзишӣ қадам мемонад. монанди рӯзи гузашта Фурқат аввал калиди ҳуҷраашро аз маъмурият гирифта, либосҳояшро иваз мекунад. дар толори варзишӣ Фурқатро мураббияш Акмал Қудратов ҳар саҳар дар ҳамин вақту соат интизор аст.
абдуллоев дар оилаи варзишгарон ба дунё омадааст. падару амакҳояш низ дар риштаҳои куштин, бокс, вазнбардорӣ ва амсоли ин дигар навъу намудҳои варзиш хеле муваффақ буданд. яъне барои наслу наҷоди эшон варзишгар будан то ҷои меросист. бародари калони ман ҳам ҳамчун варзишгар бо сангбардорӣ машғул мешуданд. онҳо устоди варзишгарӣ собиқ шӯравӣ буданд. он кас ҳам аз сангбардорӣ машғул мешуданд. мо се бародар дар ҳамин хона зиндагонӣ мекардем. Фурқат Абдуллоев ҳам дар ҳамин хона таваллуд шудааст ки ману шумо нишаста истадем. аз хурдӣ сар карда ҳамун рағбатӣ ба ҳамун сангбардорӣ шурӯъ кардан дошт. кори бародарамро нигоҳ карда ба худ як тасмим гирифт ки оянда ҳамин варзишгари сангбардорӣ шамфта ҳамин ният мекард аз хурдӣ мана ба ҳамин дараҷаҳо омада расонид. фурқатҷон ҳоло мактаб намерафт, лекин мо вақте ки бо варзиш машғул будем, ба назди мо бисёр бо ҳамроҳи падараш меомад. бо ҳамроҳи мо қатӣ машқ мекард. лекин даври мактабӣ ба сексияи бокс ҳам машғул шуд, ба сексияи дзюдо ҳам машғул шуд. лекин аз ҳамон даври хурдиш бисёр ҳамин полвонагиро дӯст медошт. бобоям даври пеш машқ мекард ки варзиши ҳамин вазнбардорӣ дуҳарба. падарам дар машқи чи бокс машқ мекардаги. падарам акун ҳар як кас чемпион намешавад ку мисол ҳар як кас шоир намешавад, ҳар одам мисол президент намешавад. мехостам ки ҳамин чемпион шавам, чемпиони ҷаҳон шавам, чемпиони республика шавам, ё чемпиони осиё шавам, ё ҳамин рекордҳои ҷаҳонро ишғол кунам ки ҳамин шаъни шариф тоҷикистонро баланд бардорам. айсар ҳамин ният доштам. соли 2015-2016 ба ин ниятом расидам. акмал қудратов дар тарбияи шогирдон таҷрибаи ғанӣ дошта, дар зарфи 30 соли фаъолияти мураббигиаш аз риштаи гӯштини самбо то ба дараҷаи номзадии устоди варзиш расидааст. акмал қудратов Фурқатро аз хурдиаш мешиносад, чаро ки онҳо дар ҳамсоягии ҳамдигар ба сар мебурданд. шавқу рағбат ва гирифтории як бачаи кӯчаку талошварзи роҳи варзиш ӯро бетараф намонд ва хост дар ин пайраҳа кӯмакаш кунад. шуд кифоя. мо ҳардумон дар як маҳалла зиндагӣ мекунем. ман вайро зиёда аз 25 сол нағз мешиносам. аз 7 солагиш ман мешиносам. ин характери ӯро ман бисёр нағз омӯхтагӣ. ин характераш як чизро қапад то охир албатта мебарад. Фурқат Абдуллоев дар бодибилдинг 15 соли умрашро доду шуруъ аз соли 2003 чанд маротиб унвони қаҳрамони Тоҷикистонро ба даст овард. дигар барош ин навъи варзиш аҷоиб набуд. ҳамчунин дар кишварҳои Қазоқистон, Ӯзбекистону Россия аз намуди варзиши сеҳарба ширкат намуда мақомҳои дуюму сеюмро ба номи худ муҳр мекард. ҳама завқу гирифторияш ба варзиши пауэрлифтинг ё сеҳарба банд шуд ки ту гуфтӣ ӯ буду толори варзишию тамринҳои шадиду шабонарӯзӣ ба хотири қаҳрамон шудан. ман ҳамин тренажерни залҳоро ташкил карда ба бодибилдинг бачаҳоро машғул кунондам ки ин ҳам ба ҳамроҳи худам ба сафи худам майл кунондам. баъд аз зиёда аз 15 сол ин ба бодибилдинг ба ҳамин кор шурӯъ карда ба ҳамин вай сазовор гардид. аз хурдиш характераш ба ҳамин варзиши вазнин шавқи хеле зиёд дошт. ба ин хел ба соҳаи бодибилдинг ин ба ин иқлар душворӣ надошт. дар шаҳри Хуҷанд як-ду мусобиқаҳоро ташкил кардем. ин оҳиста ҷойҳои пеш набошад ҳам аввал савюм чорум мегирифт ва оҳиста ба ҷойҳои машғул мешудагӣ шуд. ба бодибилдинг машғул шудани Фурқатҷон солҳои 92. ҳоло бодибилдинг он қадар машҳур набуд дар Тоҷикистон, лекин Қудратов Ҳакимҷон ҳамин толоро ки ташкил карда буд, баъд аз ҳамон сексияи боксу аз сексияҳои машғул шудани дзюдо рост ба толори варзиши ҳамон Қудратов Ҳакимҷон рафта варзиши дӯст медоштагии худашро дар ҳамон ҷо ёфт. муваффақиёти зиёд ба даст овард дар чемпионатҳои Осиё, дар чемпионатҳои байналмилалӣ ки дар Федератсияи Русия ташкил карда мешуд, ба он ҷоҳо рафта баромад мекард. ай синфи 8 ман сар кардаги вазнбардория баъдам хел рафт. машқ кардем. дидам ки ҳамин натиҷаҳо хуб аста.
بعد این چیزا نپرتفتم من. بعد این دوام دادن گرفتم. یکم سالی که من برآمد کردم سال 99 98 بود. 98 بود. اوه بله. من سال 98 یکم بار در ولایت سهیم جا شده بود. سال 99 برآمد کردم دویم جا گرفتم. بعد سال 2000 برآمد کردم در ولایت همین وزن برداری 3 یکم جا گرفتم. فکرم بعد همین در ولایت و در جمهوری دیگر بوی ندادم، فقط یکم جای نتیجه گرفتم رفتم. بعد همین سالهای دراز دیگر سالهای 2003 2004 چمپیونات آسیا برآمد کردیم. اینجا همه کسا بچه‌ها بسیار بودیم رفتیم. من همینجا دویم جا گرفتم، سهیم جا گرفتم. سال 2008 2006 چمپیون ریسپوبلیکا در شهر دوشنبه بود. سال 2006 من شهر دوشنبه رفتم. در آنجا مربی من طالع خالنظرف بود و من بسیار چیزا نازکای سپورت یاد گرفتم. همین ورزش رو یعنی بله بودی بیلدینگ پاور لیفتینگ همشه. تا بعضی حالات که وقتی که مکتب میخوند فرزند خودی من با تعمیر ماشین ها مشغول میشد. این هم رفته برای برداشتن موتور ماشین یا برای قسمت ماشین که ازبین که بود خودش حصه گذاشته هم رو میبرداشت. با عزم و اراده قوی، زحمت و عرق تمرین‌های پیوستگی، دویدن هر صبح به مسافه‌های بیشتر از 10 کیلومتر و دیگر مشق‌ها تن و توش، برز و بازو و توان و تمام بدن فرقت تا اندازه قیش و پرقوت شده بود که نمیدونست این نیرو و توان و جسارت رو چی طور و کجا صرف کند. 26 دекабр соли 2006 шаҳри Хуҷанд варзишкар Фурқат Абдуллоев ки он вақт 25 сола буд, аввалин рекорди худро гузошт. Дар ҳафти намоиши барномавии шоу рекордҳо Фурқат дар шоҳидии садҳо нафар дӯстдорони варзиш автомобили тамғии камазро ки 8 тонн вазн дошт дар масофаи 6 метр кашид. حتی کشیدن ماشین بارکش گرانحجم و واگن قطاره ذره نیرو و قوتش را کم نمیکرد. این نوارها واقعی اند. فرقت با این هنر شگفت‌آورش هنوز 10 سال قبل همه را حیرت زده و شیدا و مفتون کرده بود. пас аз 2 соли ин рекорд Фурқат дигар дастоварди худро ба дӯстдорони варзиш пешкаш намуд. ин ҳам бошад кашидани вагон буд. 16 август соли 2008 ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, роҳи оҳан, садҳо нафар ба тамошои ҳунари волои Фурқат Абдуллоев омада буданд. кашидани вагоне ки 24 тонна вазн дорад, ин ҳам ба даҳан гуфтан душвор аст ва ҳам дар амал иҷрояш номумкин, вале Фурқат Абдуллоев тавонист. ҳамагон бо ҳаросу ҳайрат ба ӯ тамошо мекарданд. пас шумо низ шоҳид шавед. дар муддати 35 сония Фурқат Абдуллоев 24 тоннаро ба масофаи 10 метр расонд ва рекорди нав гузошт. من وقتی که همین کماز واگن کشاله کرده بودم در اونجا کمتر تراما گرفته بودم ها جراحت که میونم در میکرد. از چی سبب جراحت بود؟ از سببی که همین وزن کلان رو کشیدیم برداشتیم و خوی نخوی آسته آسته هم خیلی جراحت میشه. بعد همین سال 2006 کماز 8 تن گره کشیدم. 8 تن کماز. 8 تن کماز. نه اینقدر دشوار نبود میشود. سال 2008 واگن 24 تن کشاله کردم. واگن 24 تن کشاله کردیم در حجم در 10 متر. بعد همین بعد کمتر تراما گرفتیم. من اینقدر هم برای وزن برداشتنش زیان میکند گفته و روزی نبودم و نیما همین کار کردیم میخواهم مشغول شوم میگفت سونی بینم نمیشد همین کردیم مشغول شده بسیارم مهر پیدا کرد دوست که میدوش همین ویشه کارشه برای همون
физвоза тамом када фақат машғули ҳамин коркади машғул шуда мана коркада гаштааст. соли 2015 шаҳри екатеринбурги россия чемпионати ҷаҳон оид ба пауэрлифтинг. дар ин сабқати бузурги фароҷаҳонӣ тоҷикистонро 5 тан аз варзишгарони мо низ намояндагӣ мекарданд. Фурқат Абдуллоев ҳам аз иштирокчиёни ҳамин мусобиқаи бонуфуз буд. бахт ба рӯяш хандиду иқболу насиб ҳамсафараш шуданд ва дар 3 ҳарба аз пауэрлифтинг бо бардоштани 200, 300 ва 360 кило, яъне намудҳои пуштнокӣ бардоштани вазна, аз замин бардоштан ва нишаста хестан, унвони қаҳрамони ҷаҳонро соҳиб шуд. дигар ин пирӯзии бузургу бебаҳоро ҳамагон хонаводаи Фурқат хоса модараш бо шодмониву ифтихори бепоён истиқбол намуданд. 2015 якум чемпиони ҷаҳон шуданаш мо хеле инро тайёр кардем, 1 сол 2 сол тайёр кардем. пеш аз ин дар намоишҳои вилоятӣ баромад мекард, дар шаҳрӣ баромад мекард, дар ин ҷоҳо ҷойҳои аввалро ишғол карда буд. баъд оҳиста оҳиста ман тайёр карда ба ҷаҳон ташкил карда, ба ҷаҳон рисондем. баъд аз омаданаш бениҳоят хурсанд шудем ки як бачаи тоҷик ҳамихе ҷои дар Русия рафта, ҷойҳои нағзро ишғол кард, чемпиони ҷаҳон шуд якум бор соли 2015. вақте ки дастоварди бузург чемпиони ҷаҳон шуд, на фақат оилааш, на фақат мо гирду атрофиён, балки шаҳри хуҷандомон тантанаи бузурге пешвоз гирифт. Вилоятамон, ҷору ҷойрое ки дар гирду атрофаш буданд, ҳама дар ҳаяҷон буданд. Якуминаш бо гирифтани дуои пирон якуминаш ва бо дастгирии мураббиёну аҳли оилаю дӯстон мебошад. модар хеле хуб қабул кардан, хурсанд шудам. гулдаста карда омадан аз ҳамонҷо пешвоз гирифтан. одам бисёр буд. якум соле ки ман чемпион шудам омадам, соли 2015 ҷо канои сунай ки пешвоз гирифтам. 100 нафар 200 нафар одам буд ки пешвоз гирифтам. хеле хурсанд шудем. ҳама хурсанд буданд. фарқ кардам ки фарзанди ман ҳамин хел корои тонист аз ӯҳдаш баромад гуфта. вай аз шаҳри дур телефон кард ки ҳозир ман якум ту телефон кадосиам модар гуфта ман ҳамин хел чемпион шудам. ман бисёр аз хурсандӣ гирья кардам. пешвоз мегирем ҳар дафъа кана ё кади ки вай чемпион ондам гуфта. ба гуфти ҳаким Қудратов, дар варзиши пауэрлифтинг ки аз 3 ҳарба иборат аст, варзишгарон дар баробари тамринҳои бардавому шадид ҳамчунин бояд хӯроки серғизо истеъмол намоянд, зеро организми варзишгарони ин риштаи варзиш пайваста аз сафедаҳову витаминҳо қувват мегирад. ба ғайр аз машқ кардан, албатта мо дар ҳисоб мегирем тарзи хӯрӣ. мисол дар як рӯз 5 бор 6 бор кам овқот хӯрдан. бисёртар аз хӯрокҳое ки сафеда дорам, равғанашон камтар бошад, белокаш сафедаш бисёр бошад, углеводаш, как мегӯянд клетчаткааш бисёр шуданаш дар кор. ҳаминҳоро ба ғайр аз овқот хӯрдан, истироҳат ҳам ҷудоям калон мебозад, роли калон мебозад ки мисол одам бояд дар як шабона рӯз 8 соат 9 соат истироҳат кунад. варзишгар ки дар ин намуди варзиш иштирок мекунад, ҳамин хел шароиту баҳоро риоя карданаш дар кор. баъди ҳамин соли 2006 дар шаҳри душанбе омадам, чемпиони республика. дар он ҷо Толе Холназаров бо камтар нозикое ки ман аввали намедонистам, ҳамин чизоро ёд дод, нишон дод. баъди ин бо нишондодои ман хеле хуб шуд. дар ҳамон ҷо ман чемпиони республика шудам ҳамон вақт, соли 2006. баъд бо омадем соли 2008 баромад кардем. хел баромад кардем соли 2008 ҳам чемпиони республика шудем. рохат дар Америка гирифта будем. чемпиони ҷаҳон. Арнольд Классик мегӯям. он вақт вақти камтар қайни буд, маблағ надоштем, натонистем рафта. абдумалик 15 сол дорад. ӯ ҳанӯз толибилм аст.
аз 6 солагиаш ҳаёти худро ба варзиш пайваст. Шурӯъ аз ҳамон айём ба толори варзишӣ рафта шоҳиди тамринҳои падараш мешуду. Завқ дар дилаш ҷӯш мезад. Он замон ки Абдумалик кӯчак буд, ба сеҳарба машғул шудан барош иҷозат набуд ва бо тавсияи падараш ба карате, бокс ва гӯштӣ сару кор дошт. Ман 1 сол эсин ба карате машқ кардосам. Мен мехоҳам ки калон шавам, падарам боин варзишкар шавам. Абдумалик ай хурдиш машқ мекард дар карате. Мана қатиман дига давлато мерафт, медид, дига мусоҳаре, мусобиқа мерафт, со тамошо мекард, ҳавасманд мешуд. баъд бокс рафт, бокс машқ кард. 1-2 сол, 3 сол боксда машқ кард. Ура дилаша мепурсем мо ки ту худа чӣ ният дорӣ, кадом машқда, кадом варзишда вазнбардорӣ кардасая, ки ман намегӯм ки накун. Мисол на танҳо писари ман, ҳамаи шогирдое ки ман мебиёям, мисол ман дили ба ёй мепурсам. албатта ки мехоҳам ҳамин вазнбардорӣ намехоҳам, барои ки ин вазнбардорӣ варзиши вазбин аст, беҳад. вақте сину солаш ба риштаи пауэрлифтинг дуруст омад, дигар тамринҳоро бо ҳавасу мақсад ва майли том оғоз карду. Дар аввалин баромадаш ки дар чемпионати Авроосиё андари майдони рақобат шуд, мақоми баланди ифтихорӣ, яъне унвони қаҳрамони Авроосиёро миёни наврасон аз худ кард. шаҳди ин пирӯзиро Абдумалик якҷо бо падараш дар шаҳри Сочи, Федератсияи Россия чашиданд. чемпионати мазкур аз 27 май то 7 июни соли ҷорӣ баргузор шуда буд. дар ин сабқати бузург Тоҷикистонро аз ин риштаи варзиш 5 нафар муаррифӣ мекарданд, аз ҷумла падару писар Фурқату Абдумалик Абдуллоевҳо, ки ҳар ду дар вазнҳои худ қаҳрамони ҷаҳон шуданд. дар он ҷо мо 5 нафар иштирок кардем. 5 нафар, 2 нафари мо ҷоизаи дуюм гардиданд, 3 нафари мо ҷоизаи аввал. 3 медали тилло овардем, 2 медали нуқра. хурсанд шудем ки ҳамин 2016 моҳи март ҳамин чемпионати Авроосиё дар шаҳре ки Сочи баргузор гардид, давлати Русия, ҳамин ҷоизаҳои нағза гирифтем. хеле хурсанд ҳастем. вақти ҷои аввала гирифтан мо ашки шодӣ карда хурсанд шуда ҳама мо қарсак зада ба модармо занг задем ки Фурқат ҷои аввала гирифт. гуфта ҳамаро занг зада гуфтем. ман медонистам ки ё ҷои аввалро мегирам, чунки ё фақат машқ мекунанд ва и дили вай кади машқ мекунанд, аз таҳти дил машқ мекунанд. падарам ба вазнбардори сеҳарба машқ мекардан, ба ман писанг омад, ба ман маъқул шуд, ба ҳамин сеҳарба вазнбардори сеҳарба гузаштам. аз хурдиам ман ҳамин варзишро дӯст медоштам, лекин ба ман ҳоло барвақт буд. ман дар онҷо он соло хурд будам, вазн бардоштам мумкин намуд. барои мун дигар спортҳо машғул будам. мана вақте ки ба ман мумкин аст весо бардоштам, ба вазнбардори сеҳарба гузаштам. ура дилаша мепурсем мо ки ту худа чӣ ният дорӣ, кадом машқда, кадом варзишда, ба нияти ҳамон, ба дили хости ҳамон нигоҳ мекунем, ба ҳамон машқ метем. хай мехоҳад ки вай ҳамин вазнбардорӣ кардасая, ки ман намегӯм ки накун. Абдуллоев Абдумалик, ин ҳам дар ҳамин зали худамон тайёр кардем. оянда ин ҳам мана ба наздикӣ вай ҳам чемпиони дар вазни худаш шуда омад. ҳаракат кард, ба дидоди зиёд аст ки падараш ҳамин чемпионҳои ҷаҳон шуд. ӯ ҳам низ мехоҳад ки чӣ хеле ки падараш машқ кардааст, он ҳам машқ мекунад. имсол барои Фурқат Абдуллоев ва писараш Абдумалик соли барору комгориву пирӯзиҳои беназир будааст, чаро ки заҳмату машаққат ва арақи рехтаашон дар толори варзишӣ ҳини тамринҳо барабас нарафту эшонро хушбахту хушсоле сохт. аз 3 сентябр то 2 октябри соли ҷорӣ боз ҳам шаҳри Екатеринбурги Россия
чемпионати ҷаҳон оид ба пауэрлифтинг. ин маротиб Фурқат Абдуллоев якбора 3 нишони тилло аз 3 навъи сеҳарбаро ба даст оварду дубора унвони қаҳрамони ҷаҳонро аз худ кард. аз намуди пауэрлифтинг мегӯям силовой трибори 3 намуди вай буд нишон дод буд барои як бо штанга нишаста хестан аз гуруд бардоштан ва станои тяги мегӯянд аз замин вазнино бардоштан 6 кило приседание кард ки ин бениҳоят рекорди бузурги вай ҳисоб мешавад. жимлёжаш 210 кило буд ин ҳам ҷудоям ҷои нақд ҳисоб мешавад. аз танои тягаш ҳам ки аз вазнро аз таги замин мебардод аз замин мебардод бо штанга 320 кило буд ин ҳам ҷудоям ваи маҳорати баланд ҳисоб мешавад ба ин сазовор гардид. акун рақибони ин ба ҳамин вазн буданд ҳамин зиёд мо чхел ки мегӯем зиёда аз 30 нафар буданд онҳо ҳам ба финал наздик шудан аз ин анча дур монданд зиёда аз 40 кило 50 кило қафо монданд чемпионҳои россия буданд ки ҳамин хел иштирок мекарданд зиёда аз 40 кило 45 кило 35 кило аз Абдуллоев Фурқат қафотар монданд. ман гуфтам ки илом тани ҷонати соғ кунад умрата дароз кунаду боз аз ин ҳам баландтар шавад. пешвоз гифта оғӯш бигифта табрик кардам. сиҳат саломат ман омди бачаҳот киди ман ҳамин бихурсанд ҷоҳои аввалина ишғол карда омадӣ ман барои ҳамин хурсанд раҳмат бачаҷон тува обрӯи ҳами шаъну шарифи тоҷикистони баланд бардоштӣ гуфта. ҳам мехе мегӯянд ки ту равӣ агар бурида мебиём биё қитёмо равӣ гуфта мегӯянд ҳар дафъа. кадом варзишгаре ки набошад бо кадом намуд машғул мешавад ба мусобиқаҳои байналмилалӣ ба мусобиқаҳои ҷаҳонӣ меравад вай аввал ин ки рӯҳан тайёр бошад чунки ба ин хел мусобиқаҳо варзишгарони номдори ҳар як давлат меравад. барои ҳамун пеш аз рафтан ба ин хел мусобиқаҳо пеш аз даст овардани ин хел пирӯзиҳо бояд ки варзишгар аввал дуои гирад баъд рӯҳан тайёр шуда равад. ин ҳам ҳеҷ аст. барои Фурқат қабл аз ҳама пирӯзии фарзандаш ки ӯ низ дар вазни 75 кило қаҳрамони ҷаҳон миёни наврасон гардид хеле муҳиму хурсандибахш буд. вақте ки писарам чемпион шуд ман хеле хурсанд шудам ки ман ва яке ҳамин тайёр кардам ки хай мисол баромад кунад бинад. мо намедонистем ки мебарояд чемпион мешам. мисол ман намедонистам ки мебаром чемпион мешам. боварӣ надоштем ки қатъи ҳамин дигар давлато сар ба калла мезанем. мо дар аввалаш асосӣ буд ки бирем ҳаминҷа баромад кунем ки аввали асосиён баромад кардан буд ки иштирок бинем ҳамин чиза ҷаҳониро ки чӣ хел бояд бошад. хеле насиб будааст мана ҷои аввала гирифтем омадаем хеле хурсанд шудем. бори аввал тарс буд бори дуюм борам тарс буд ҳаяҷон мекунем ки хай мубориза кардем ҷои якумро гирифтем. дар он ҷо 20-30 давлат зиёдтар буд. хай ҳарифони ман аз давлатҳои Россия аз давлатҳои Қазоқистон дар он ҷо дар вазни 70 килограмм иштирок карда вазни 95 килограммро бардошта дар он ҷо чемпиони ҷаҳон шудам. ҳамроҳашон будам гирия кардам медалҳоя гирифтан байроқи тоҷикистону бардошту фахр кардам. ҷое ки нараванд қитишон гирӯ меранд ки ту равӣ чемпион мешим гуфта вар мекунам фахр мекунам. модарам дар ҳамон ҷо будан дар назди ман будан якумин ҳамон модарам маро табрик кардам. вақте ки парчами тоҷикистонро мебардоранд дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ин хел ҳаяҷонро одам ҳис мекунад ки хай гуфтанӣ надорад. Фурқатҷон Абдуллоевам вақте ки ба ҳамин хел пирӯзиҳо дастовард шуд ҳамин хел пирӯзиҳоро ба даст овард албатта ҳаяҷони бузург буд чунки дар он ҷо парчами давлати мо парчами тоҷикистон бардошта шуда буд. соли 2014 барои ба истифода додани истироҳатгоҳи Шоҳин пешвои миллат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вилояти Суғд сафар дошт. аснои ин сафар президенти мамлакат бо варзишгарони вилояти Суғд суҳбати озоду ошкоро анҷом дод. Фурқат Абдуллоев худро хеле хушбахту хуштоле мешуморад ки аз наздик бо сарвари давлат вохӯрӣ дошт.
استراتگاه شاهینده ما را تکلیف کردن. در اونجا درونش ورزشگاه وزنبرداری تأسیس یافته بودن. ما همونجا برای نشان دادن همون چیزایی که همین وزنبرداری همونجا نشان داده بودیم. در همونجا قطعی پیشوای ملت جناب عالی محترم امام علی رحمان واخوری کردیم. وقتی واخوریده 3-4 دقیقه قطعشون هم صحبت شدم درباره این وزنبرداری، درباره ورزش، درباره شاگردا. آن کس گفتن که همینجا شاگردای بسیار در آینده مثال تربیت کنین، در دیگه دولت‌ها پرچم تاجیکستان برداشتن. همین خیلی صحبت ها بود. من خیلی خرسند هستم که همون وقت قطعی همون آدم هم صحبت شدم، قطعی همون آدم سلام علیک کردیم. بعد پیشروی های من باز زیادتر شد. عبدالغفور عبداللهیف падари Фурқат барои сайқали маҳорати писараш дар ҷудои варзиш саҳми боризе бозидааст. маҳрум зиёд мехост Фурқатро ҳамеша дар ҳама сабқатҳо дастболову пирӯз ва қаҳрамон бубинад, вале умр вафояш накард. Фурқат ҳаргоҳе аз падари маҳрумаш ёд меорад, чашмонаш машки об мешаванд. хеле мехост қиблагоҳаш дар рӯзҳои қаҳрамон шуданаш зинда бошад, вале афсӯс. همین پدرم خرسند بودن که همین در صحبتشان هم گفته بودن میخواستن که مثال نه بلکه من باشم، همین شاگردای بسیار میخواستن که شاگردام از من بقوتر شود. یعنی آرزوی پدر موفقیت شما رو دیدن بود؟ بله. وقتی که مبلغ نمیرسید یا مبلغ نبود، این پدرم حتما دستگیری میکردم که حتما برای اینکه میخواستم که فقط همین پیش روم، همین جایزهای اول اگرم مثال برآمد کنم، دلشکسته نباشم. میخواست که آراهای دور، هر خیلی کارهای بد دور شوم که همین فقط مشغول باشم. من 3 پسر دارم. هر 3 فرزندم با ورزش مشغول است. در آن جمله فرزند اعمه خردیان فرقت جان. این از خردیاش با ورزش مشغول بوده، از پلاوانی سرکردگی. حاضر من با سنگ برداری مشغول است. در وقتی که قینی های سپورت، من خودم همچون سپانسر به این یاردم میکردم. من حرکت میکنم که تا تواند، قوت دارد، با همین ورزش مشغول باشد، ابروی تاجیکستان رو بردارد، شاگردای بسیار پیدا کند و از خودش با قوتتر شاگردا پیدا کند. Фурқат бо ҳамсараш Таҳмина Абдуллоева ҳамсабақанд ва дӯст дошта оила бунёд карданд. шояд ҳамин меҳр аст ки завҷааш ҳамеша ӯро дастгирӣ мекунад, ҳатто дар мусобиқаҳо ҳамроҳаш меравад. Фурқат мегӯяд будани ҳамсараш барош як қувваву нерӯи дигар мебахшад. قطعی همسرم هم صنف هستیم. در این مکتب خونده در یک صنف خونده تمام کردگی. من دوست داشته گرفتگی همسری خودم. خیلی اولش تقدیر پروردگار است. خیلی که پروردگار مثال نصیب گردان باشد همون میشه. خیلی نصیب من همسری من داشت، همسفی خودم. شوهرم مسابقه ها رفته اشتراک کرده، میبینم من خرسند میشم. در 2 شهرش خودم 3 شهر به قطعشون رفته بودم. بسیار شوهری نه مهربان، بچه‌هاشون دوست می‌دارن. Фурқат Абдуллоев 3 фарзанд, 2 писару 1 гулдухтар дорад. хушбахтии оилавии эшон дар ҳамдигарфаҳмиву меҳру муҳаббати занушӯӣ аст. модари Фурқат ҳамеша аз пирӯзиву дастовардҳои ҷигарбанди қаҳрамонаш меболаду ифтихормандона шукр мегӯяд. ба гоҳи тамошои аксҳову нишонҳои писараш бо набираҳош бори дигар аз лаҳзаҳои хубу хуши зиндагиашон ёдовар мешаванд. набираҳош мудом дар гирдаш парвонаанд. воқеан ҳамин аст хушбахтии зиндагӣ. фарзандам умри дароз, сиҳат саломат бошад, аз ин хушбахтӣ чӣ нест. модарам бошад, дабарам, модар соз бошам. хай падар рафтам. падар он чизе ки барои ман кардам, ман мисол хай ҳама падараш таъриф кунам, лекин падар одами бузург будам. ҳар як чемпионатҳои ман меомадам, иштирок мекардам. ҳамаи оила меомад.
дар мусобиқаҳои ман иштирок мекардам. Одам мебиёяд меравад. Ман агар гӯям ки рафтани падар ё аз рафтани модар метарсам, дар ин ҳаёт ягон одам сутун нестад. дар ин ҳаёт ҳама меравад мебиёяд. бароям ки чизе парвардигор дод, ҳамон чиза шукр мекунам.